کلمه مرحمت لایک زنتون подписаться فراموش نکنتون برادرو. این چیلگزین تا باغ فروشی یک ساله، باغ فروشی 65 сотиқ 6 قطار برادرو. нархаш 20000 сомон камту савдо мешад. албатта суртош برادرو ваққоси бобои мачалка. ҳай ҳар як қаторшан дарахташ برادرو, дарахташ си бехай. ҳар як қаторан 6 қатор си бехай. дарахтое ки برادرو аксариташ мисол 5-6 микрогишамае сони он тарви пой нишан як 10-15 бех дарахти майди ним яшихвоми як тупи микрогишамае камтун. мана марҳамат бентон برادرو. инҳо ваққосиш ҳамашанда аксарият ҳай хай набудигишандам камтуншандам нестшамае. марҳамат бо омада ба чишми худотон дида савдо кара мегиртон иншоалло. дарахтор шуда омадагӣ харидор аниқ бошта марҳамат кара битон 20000 сомон по савдо мешад. албатта мана ин сурти луччакаш будааст برادرو. биноят хушро мана сурти луччакашам будааст. ҳамаш биноят хушро карагӣ. харидор аниқ бошта марҳамат телефон кунтон. номери телефонам 987 88 47 0028. бо экрама менависам. албатта ин дар деҳаи чилгазӣ бародарҷону 65 сотиқ сони 10 бех дарахтои калонашай, 10 бех 15 бех дарахтои калонашай. калонаш ҳосилои зур ду бехшан нест мондиги ҳамашанда калонашанда ҳай. барои ҳамин телефон кунтон. албатта ора нишон метиҳам. туғри боли участки холи бивихон янку бивихон бергад буда анонои участкишон туаришанду бергити съезди пешина. барои дастгириҳо якҷаҳон ташаккур. миннатдор. худо нигаҳбонатон бошад. телефон кунто ки насибаш бошад мегирад бародаро.